хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 3 ноябр дар Паём ТВ. тоҷикистон умедвор аст ки ҳаҷми қарзи хориҷӣ то охири сол афзоиш нахоҳад ёфт. Бино ба иттилои хабаргузории Авеста, дар вазорати молияи ҷумҳурӣ гуфтаанд, ки ҳаҷми қарзи хориҷии кишвар дар нимсолаи аввал 3.2 миллиард долларро ташкил медиҳад. Ба гуфтаи манбаи маълумот, бо вуҷуди рушди маблағҳои қарзӣ дар доираи созишномаҳои қаблан имзошуда, афзоиши ҳаҷми қарзи беруна то охири соли ҷорӣ дар назар нест. вазорати молия далели зиёд нашудани қарзи хориҷиро ба фарқияти қурби асъор, яъне хизматрасонии қарз бо доллари амрикоӣ, ки қурби он дар баробари пули миллии сомонӣ поин меравад, рабт медиҳад. ёдовар мешавем, ки дар чаҳорчӯби барномаи қарзҳои хориҷии давлат дар соли 2022 кишвар дар ҳаҷми 292 миллиону 800 ҳазор доллар қарзро истифода карданист ва барои хизматрасонии қарзи хориҷӣ сарфи 243 миллиону 500 ҳазор доллар дар назар аст. қарздиҳандагони аслии Тоҷикистон Эксимбонки Чин, Бонки Осиёи Тавсея, Бонки Ҷаҳонӣ, Бонки Аврупоии Таҷдид ва рушд ва Бонки Исломии рушд мебошанд. бонки осиёи рушд барои таҳкими идоракунии хатари офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон ва коҳиши хисороти иқтисодӣ бар асари тағйири иқлим ва офатҳои табиӣ 30 миллион доллар кӯмаки билоивазро тасвиб кардааст. Ба гуфти Евгений Жуков, директори генералии Бонки осиёи рушд дар Осиёи марказӣ ва ғарбӣ, Тоҷикистон дар баробари тағйири иқлим ниҳоят осебпазир аст. Ҳамасола беш аз 400 офатҳои табиӣ аз қабили обхезӣ, тарма ва ғайра рух медиҳанд, ки ба зиндагии мардум ва иқтисоди кишвар таъсири ҷиддӣ мерасонанд. Гуфтанист, аз замони пайвастани Тоҷикистон ба Бонки осиёи рушд дар соли 1998 ин бонк ба кишвар беш аз 2.5 миллиард доллар кӯмак, аз ҷумла ҳудуди 1 миллиарду 900 миллион доллар кӯмаки бебозгашт ироа кардааст. дирӯз дар душанбе ҷаласаи 15-уми кумитаи ҳамоҳангсозии мусоидат ба тиҷорат баргузор шуд. дар ҷаласа масъалаҳои беҳбуди портали тиҷоратии Тоҷикистон, шароити хизматрасонӣ дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, истифодаи таҷрибаи пешқадам дар татбиқи танзими ваколатҳои иқтисодӣ, пешниҳодҳо оид ба коҳиши номгӯи молу кол ва хизматрасониҳои бояд сертификат шаванда мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. бино ба иттилои маркази матбуоти вазорати рушди иқтисод, ҳамчунин зарурати пайвастани Тоҷикистон ба созишномаи расмӣ дар бораи мусоидат ба тиҷорати фаромарзӣ дар минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором баррасӣ шуд. муовини вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Абдураҳмон Абдураҳмонзода дар ин нишаст гуфт, ки вазорату идораҳо дар якҷоягӣ бо бахши хусусӣ ва шарикони рушд дар доираи кумитаи ҳамоҳангсозӣ барои соддагардонии расмиёти савдо мунтазам тадбирҳо меандешанд. гуфта мешавад, кумитаи ҳамоҳангсозии мусоидат ба тиҷорат барои ҳалли масъалаҳои дар бахши хусусӣ ба миён омада таъсис дода шудааст, ки дар як сол 3-4 ҷаласа дар сатҳи роҳбарияти вазорату давлатҳои дахлдор ва намояндагони бахши хусусӣ баргузор мешавад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 3 ноябр эълон кардааст. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 30 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомонӣ арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1054 сомониву 80 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1750 доллару 89 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар бирҷаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures Лондон 84 доллару 62 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар бирҷаҳои Нью-Йорк Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Oil New York 78 доллару 51 сент муомила шуд.